в решении самых сложных задач военного строительства. Под его руководством определялись Президенти Ҷумҳурии Қазоқистон Қосим Жомарт Токаев дар маросими ифтитоҳи муҷассамаи аввалин президенти ҷумҳурӣ Нурсултон Назарбоев дар режими видеоконферонс иштирок намуд. Хабар медиҳад хадамоти матбуотии сарвари давлат. Муҷассама дар Донишгоҳи миллии мудофиа насб карда шудааст. Ба гуфтаи Токаев, ин як амали амиқи рамзӣ ба ҳисоб меравад, зеро қувваҳои мусаллаҳи Қазоқистон бо фармони президенти аввал бунёд шудаанд. Токаев инчунин Назарбоевро асосгузори Қазоқистони муосир номид, ки роҳи стратегии рушди кишварро муайян кард ва мардумро гирд овард. Дар таърихи ҳар як давлат шахсиятҳои беназире мавҷуданд, ки нишони фаромӯшнашаванда гузоштаанд. Вазифаи насли наврас хизмати онҳоро қадр кардан ва эҳтиром намудан аст, гуфт ӯ. қобили зикр аст, ки ин аввалин муҷассамае нест, ки дар кишвар ба шарафи Нурсултон Назарбоев гузошта мешавад. Қаблан дар боғи президентии шаҳри Алмато ва дар Талдиқорған ба ифтихори ӯ муҷассамаҳо ва як нақши барҷаста бо ӯ дар пойтахт гузошта шуда буданд. Ёдрас мекунем, ки собиқ президент Назарбоев 30 сол мансаби президентиро ишғол кард ва моҳи марти соли 2019 дар ҳоле ки назорати идораи кишварро бар ӯҳда дошт, аз мақомаш истеъфо дод. Айни замон ӯ вазифаи раиси ҳизби ҳокими Нур Отанро бар ӯҳда дорад ва роҳбари як неҳоди бо нуфузи дорои ваколатҳои васеъ Шӯрои амнияти Қазоқистон мебошад. Парламентом законом Нурсултан Абишевич Назарбаев остается единственным и пожизненным в нашей стране Елбасы, отцом народа. унвони Элбаси, пешвои миллат, ки тавассути парлумон ба ӯ дода шудааст, ӯро аз ҳама гуна таъқибот эмин медорад. баъд аз истеъфои Назарбоев аз мансаби президенти Қазоқистон, пойтахти кишвар, фурудгоҳи байналмилалӣ ва якчанд кӯча дар минтақаҳои гуногуни кишвар ба ифтихори ӯ номгузорӣ шуд. илова бар ин сурати ӯ дар пулҳои 10,000 тенге тасвир шудааст.